ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанда мошинои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад баъдро марамат сурат маълумота шумо ҳамроҳӣ кунед, фурӯш дар рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Toyota Corollaҳои бо нархҳои арзон, Toyota Camry ва дута ВАЗ 014 аст ки бениҳоят нархҳои арзон ва мошинои газ 53 бо нархҳои арзон ва Daewoo Nexi ва мошинои советскам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. навора мо сар мекунем, хоҳиш мекунем лайкотона гузорем ва то охираш тамошо кунед. марамат рафтем. Яке мошини фурӯшии имрӯза аст баъдрон грузовой газ 53 аст ки састияни беҳтарин соли барои 1990 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. баъдрон бензин газ ҳардаш доштаем. састиянаш мега бениҳоят тоза аст, баллон мега дар ҳолати кулӣ аст, салоншам тоза. баъдрон газ 53 ам хеле ном гуфтаги аст, хай кадомитон медонем бо мисол мефаҳмем. баллон ҳолати кулӣ аст, баъдрон мошин хеле ки дасти як одам нагаштаги мега соҳибшон айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ва фурӯхтан мешавад бо нархи 37000 сомонӣ, баъдрон ки боз арзона мешавад. ягон мошинои майдаам боша мегӯяд алиш мекунем, фақат ё ки Мерседес ё ки Opel гати алиш мекунем. Мерседесҳои хай чӣ хеле ки набошад вариантиҳоятона пешниҳод кунем ва Opel-ам чӣ хеле ки набошад вариантиҳоятона пешниҳод кунем. кадоми алиш мекунад фақат ба Мерседес ва Opel, кадоми сумкати мегирад арзон мекунанд. инами рақамҳо мегафони дастишона пастияни кор мекунанд. маромататон азиз, дигар маълумотои пурра аз худашон. мошин дар территорияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорад. солаш бошад 1990 аст. лайкотона гузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навора подписаш кунед. де мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Nexi аст ки светои сиёҳ соли барои 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мега простой 6 литр, коробкаш механика, састияни мошин баъдрон беҳтарин аст. мошин мега 4 баллон мегад пачка, 4 дискови худаш, 4 электропакет мегад кор мекунад. салон тоза, чихол, магнитофон, краскаш нав бошим. ҳолати мошин мегад беҳтарин мега соҳибшон ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод ва фурӯхтан мешавад бо нархи 14000 баъдрон ки бо арзонтар мешавад. срочно мега сум далкушта мега мошинча мега барои худам тайёр кардагем, не ки хай сум далкура мефурӯшем. одамоне ки конкретна харидор боша мега арзонтара метиҳем. дар ноҳияи Муъминобод 14000 сомонӣ баъдрон арзона мешавад. ина рақамҳо шумо ба видео насра кор мекунад. дигар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. марамат мошинча 100%. дӯстони азиз, шумо дам агар хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан набошад баъдрон марамат сурат маълумот адрес ва рақамотро нависа рӯй кунем. мо дар хизмати реклама чотка мекунем. фақат шумо лайкотро назанед ва имконият бошад навора дар WhatsApp, имо, Instagram, Telegram чизе ки дорем подписаш кунем. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Corolla аст ки светои сафед соли барои 2006 солае ки 34 тоқа бензини холӣ гуфта соҳибшон. объем мотор мега простой экономи 1.5 литр, коробкаш автомат, састияни мошин мегад нахадо ягон дард надорад. соҳибшон ҳамин хел гуфтаем. мошин мега умуман мега газдаги нест, яъне ки тоқа бензини холӣ ки гаштаги газдаги нестаем. мотор беҳтарин, 4 баллонои пачка, нав мега масъала алиш кардаги, кондитсионер, электропакет, радной краска ҳамаш беҳтарин аст. нашуд не ки ҳуҷҷатҳои мошин ягон чӣ гуфтагӣ нестянд. дастсрочно мегад фурӯхтан мешавад баъдрон бо нархи 75000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. ин мошин мегад бениҳоят тоза баъдрон омада аз пеш бинем мегад кайф мекунем. ҳама ҷош мегад кор мекунад, ҳама ҷош намаста, ягон ҷо задаги пӯстагии хеле чизо надорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва фурӯхтан мешавад бо нархи 75000 сомонӣ, боз муомила арзона мешавад. ҳоли бо дар ахирам бояд дига ҳамхали баъдрон аст, бо вайш арзонтар аст ки кадомитон мехари хай дута ҳамхали Corolla аст, якташ бо арзонтар, инаш хай 75, вайш бо арзонтар аст. хай мошин дар Душанбе кадомитон ки маъқул бошад, агар харидор марамат занг занед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Camry аст ки светои серебристи дубайский, серебристи свет. соли барои 2011 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат, састияни мошин баъдрон беҳтарин аст.
4 та диска, 4 та балони 70%, салон тоза, задни камера, монитор, чихол ва кондиционер, электропакет. яъне бардом мошин мегӯяд 100%, хай нақшот хадавой задагӣ пӯстагӣ ҳуҷҷат ҳамин сета маълумотша нагуфтиам. мошинча мегӯяд 100% ҳолати хуб дар омада бинем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ бардом ки боз муомила дорад. ина рақамоша рақамо тисел ҳастай кор мекунад. бештари маълумотша аз соҳибашон мегӯяд чӣ хеле гуфтам 80 та мега соҳибаш бо арзонтара мешавад. хай ба занг занем маълумотои бештарша гирем хатиш савдо кунем. дӯстони азиз, навори моро то охираш тамошо кунед ва фикри худтон дар комментария нависен. ба шумо кадом мошине ки мисол намуди мошине ки дар кор бошад дар комментария ки нависед, мо албатта ёфтем пешкаштон мекунем. дастгиритон фаромӯш накунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро набояд тега аст Toyota Corolla ҳастае ки светои сафед соли пароишаш 2005 солае ки фурӯш мега тоқа бензини холия. авио мотори 1.5 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мегӯяд ҳолати хубда қарор дорад. хай бардорон кам будиша нагуфтиянд. мошин 4 балони 70%, 4 диска, аккумулятор, моторсоз, салон тоза, чихол, кондиционер, электропакет. хай бештар маълумотша мегирен. нагуфтиям мошин дубайска, Европа, Япония, барои ҳамин маълумоти пурраша мегирен. дар поини видео навистага ки мисол ҳамин маълумотша ки ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин ва одамони харидори конкретно мега занг занам. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ва нархша гуфтасиян 47 бо хай қаттишон 1 сом муомила мекунен. не ки фақат одамони харидор мега занг занад, чунки одамони коргар буданд барое ки мисол нороҳат нашава мегӯяд соҳибшон. рақамошон мегафон дар территорияи ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ тарафи Калхозобод Чапаев мешавад. марҳамат дӯстони азиз, маълумоти бештарша гирем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро мошинои советский аст ки молодёжни ВАЗ 21014 чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем. ин якумша бояд тега дар ахирам аст ки ваяш бо арзонтар дутта ВАЗ 21014 аст баъдрон. соли пароишаш 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моториш простой 1.6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мега баъдрон беҳтарин. мошин мега 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. балонош мега 80%, салоншам тоза, родной краска. якта меличовка мега кор дорад ки дута скоростиш мега камтар мега кор накардесай, яъне ки мисол намеғалта мега скорости дуташ амина мега бояд соз кунам накора, яъне ки сум надоштан ки соз кунам амира мега кадоме ки мехара хай минус мекунам. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 17 000 сомонӣ бардом ки бо 1 сомига арзона мешавад. вариантҳои алишиам дорад. ягон ВАЗ 2107 ё ки ВАЗ 21099 кати мегӯяд алиш мекунем. фақат ҳам ду мошин кати алиш мешавад. кадоми сум кати мегирад бо 1 сум муомила мекунам. ина рақамои тисел аста кор мекунад. родной краска мошинча хай тенҷай. фақат ҳам ду таскорус мегӯяд кор накардеса амира соз мекунен. маълумотои аниқ ва пурраша тариқи телефон дӯстони азиз гирен ва навора то охираш тамошо кунен. лайкора албатта гузорен. автомошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро мерседесаи як класс аст баъдрон ки компрессор соли пароишаш 2001 солае ки сӯзишфурӯш мегӯяд бензини холӣ. авио мотор мегӯяд 2 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мегӯяд нахадо кам будиша нагуфтанд. мошини шаҳрия мегӯяд дӯстони азиз, мошини шаҳрия мегӯяд тозака мегӯяд просто сум дар кураи срочно мефурӯшем. электропакет, кондиционер задаги пӯстагӣ надорад, ҳуҷҷат дорад баъдон азиз, мултирол яъне хоб ҳамаш 100% мегӯяд соҳибшон. хай маълумотои бештар мегӯяд тариқи телефон мошин мегӯяд пули худ мегӯяд комплектатсия баъдон азиз ҳамин хеле наистиям. хоб дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 32 000 сомонӣ баъдрон бо 1 сомига арзона мешавад. ин мошин мегӯяд дар территорияи Душанбе яъне қарор дорад. ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. мегӯяд мошин мегӯяд тоза авангард мега соҳибшон. хай дӯстони азиз кадоме ки тон ҳамин мошинро мефаҳмед, хай шарт нест ки мо ҳамаша гуфтатием. мисол хай худтон мефаҳмед ва рақамошон навистага аст. дар ҳамин рақамо дига маълумотша мегирем. мошин айни ҳол дар Душанбе қарор дорад ва 32 000 сомонӣ дӯстони азиз. марҳамат, маълумотои бештар аз рақамошон дар комментария нависед ки кадом мошинро ба шумо пешкаш кунем. мо дар видеои оянда албатта видео карда мепартовам. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бояд тега астам хали ВАЗ 21014 аст ки чӣ хеле гуфтем арзонтар. соли пароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор простой 1.6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд
нахаду беҳтарин гуфта соҳиби шум. Мошин мега 100%, мотор мега беҳтари, коробкаш ҳам 100%, балонош мега хай ҳолати корида, соза мега салонш ҳам тоза, радной краска, хоб дастарош мега фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ бадрон ки боз савдо ҳам мешавад. Инаи мошин мега кан карда мега боз муомила мекунем мега неки бадрон ягон камбудиша гуфтагӣ нест. Барои ҳамин хай кадом то ки мехарем бо як бор дига аниқ карда гирем барое ки барои фурӯхтан барои реклама карданашон ягон маълумотои камбудиша гуфтагӣ нест. Мошин хай тенҷа хай краскашам нав аст. ин мошин бадо дар территорияи шаҳри Кулобда қарор дорад. ина рақамошон мегафон аст кор мекунад кадоми шумо ки харидор ҳастен ай ҳамин маълумотошам бо мегирен. номерошам номерои зуруда агар ки номероша тиян бо номерош ранги номи мошин буда 13000 сомон дар шаҳри Кулоб марҳамат занг занен. дӯстони азиз шумо дам агарам хари реклама бошад хона замин квартира мошин рӯй кунед фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор ҳам мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда.